ҳамин кадом кинои таърихиро намебинӣ як миллата ифода кеста, ҳар як миллати дунё ҳаракат кеста ки тавассути кино таърихча ҷаҳонда нишон буда. Росту дурӯғ аралаш кардам кино мебарорам, қиссаву достон ҳамчиёшона кино карда баровардистам. Кошки ҳам хеле имконияте боша ки ҳамин як кинои эҷод кунем, як кинои ташкил кунем ки таърихи тамоми миллати тоҷика бифаҳмонад, ҷаҳонда бифаҳмонад ки тоҷик кӣ буд, якмин давлатдору тоҷик буд, гуфтам хеле нишон будем, соҳиби империя будем, соҳиби давлатҳои бузург будем, соҳиби қасру шаҳрҳои зебо. Ҳар як қаҳрамоне доштем, ҳар як шоҳое доштем ки кошки имконият боша ҳамчиёро ҷаҳонда нишон будӣ. Спитамина нишон будӣ, Кӯрӯши Кабира нишон будӣ, Темурмалика нишон будӣ, Восера нишон будӣ, Исмоил Сомонӣ, дигар шоирову олимову бузургвора нишон будӣ. Кошки якам хел имконият боша. Ана баъд мардуми худмон намегарданд турку, американсу, хитоӣ гирифта. Ҳама дигар ҳаракат на танҳо мардуми тоҷик, балки тамоми дунё ҳаракат мекунад ки тоҷик бошад, тоҷикӣ шавад корошон. Ана баъд ай мо тақлид мекунанд ҳамаи чиро.